салому алейкум бародаро, хоҳаро, акоҳо, касое ки ёрдам кардан. Ина ман шукронаи худо ба пеши фарзандома омадам. Ина фарзандаком инҷа шитем. ҳазор раҳмат ба акаи Рустам, ба акаи Шамс, ба апау акае ки мада билет ма гирифтан мақсад, ба акое ки қадар ёрдам додан, чанд касе ки мисол чи қае ки айдастшон омадан ёрдам додан, ҳазор раҳмат. ина ба ёрдами шумо, ба кӯмаки шумо ина ман омадам пеши фарзандаком. ина бачаякам почаркушне. ҳазор раҳмат ҳаматонда. хай омадам, хай ки кадометон ки мақсади бо ёрдам кардан, мақсади ягон личени кардан надошта бошен кӯдакҳои фарзандои мада. марҳамат. хай бохмонда хушхай ба дасти худо. ина бачаки майдаким касалай, ина иш касалай, бачаки 1 ним солам. хай худованд